салом дӯстони азиз, нашри аввали барномаи ахбори радиои Тоҷикистонро бо фарогирии чанде аз хабарҳои рӯз пешниҳоди шумо мегардонем. шоми дирӯз сарвазири мамлакат Қоҳир Расулзода дар ҷаласаи ғайринавбатии шӯрои амнияти дастаҷамъӣ иштирок ва суханронӣ намуд. ҷаласаи мазкур бо дархости сарвазири Арманистон, раиси феълии шӯрои амнияти дастаҷамъӣ Созмони аҳномаи амнияти дастаҷамъӣ Никол Пашинян дар шакли маҷозӣ баргузор гардид. изҳори итминон карда шуд ки ягона роҳи таъмини сулҳу субот дар минтақа ин истифодаи муассир аз василаҳои муколама дар асоси санадҳои қабул гардида мебошад. қарори раиси шаҳри Душанбе Рустами Эмомалӣ дар бораи омодагии муташаккилона ҷиҳати баргузор намудани омӯзиши даъвати тирамоҳии шаҳрвандони солҳои таваллудашон 1995-2004 ба хизмати ҳарбӣ дар соли 2022 тасдиқ гардид. тибқи қарори мазкур моҳҳои октябр-ноябри соли 2022 шаҳрвандони ҷинси марди то рӯзи даъват ба синни 18 расида барои хизмат ба сафи қувваҳои мусаллаҳи ҷумҳурии Тоҷикистон ва дигар сохторҳои низомии мамлакат даъват карда мешаванд. ҳамзамон масъулин вазифадор гардиданд ки омӯзиши шаҳрвандони синну соли даъватиро бароҳ монда шумораи дақиқи даъватшавандагонро муайян намоянд. шуруъ аз 1 октябри соли ҷорӣ нархи истифодаи қувваи барқ дар мамлакат боло бурда мешавад. дар ин бора қарори ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи тарифҳои нерӯи барқ ва гармӣ аз 31 августи соли 2022 ба тасвиб расида буд. қарори мазкур дирӯз дар рӯзномаи ҷумҳурият нашр гардид. гуфта мешавад ки қимати нерӯи барқ 15% афзоиш ёфта барои 1 киловатсоат 26,51 дирам муайян карда шудааст. ёдовар мешавем ки то ба ҳол сокинон барои ҳар 1 киловатсоат нерӯи барқ 22,66 дирам пардохт мекарданд. дар шаҳристон бар асари бархурди ду мошини буркаш ҳарду ронанда ба ҳалокат расиданд. тавре аз маркази матбуоти вазорати корҳои дохилии ҷумҳурӣ хабар доданд, садама дар шоҳроҳи Душанбе Хуҷанд соати 1:40 рух дода, як мусофири дигар ҷароҳат бардоштааст. ронанда яке аз мошинҳои боркаш сокини шаҳри Бохтар Абдуғанӣ Абдурахимови 36 сола идораи нақлиётро аз даст дода ба мошини боркаши дигар Ёқуб Али Абдулмаҷиди 25 сола сокини вилояти Суғд бархӯрдааст. дар натиҷа ҳарду ронанда ба ҳалокат расида мусофири мошини дуюм Алишер Қурбонови 28 сола ҷароҳат бардошта дар беморхона бистарӣ мебошад, хабар додааст вазорати корҳои дохилии кишвар. дар шаҳри Кӯлоб як саг 16 нафар сокини маҳаллиро газида захмӣ кардааст ки дар миёни захмиён кӯдакон низ ҳастанд. тавре аз маркази давлатии санитарию эпидемиологии шаҳри Кӯлоб хабар доданд, ҳолати 11 нафари онҳо вазнини миёна аст ва дар бемористон бистарӣ ҳастанд. ҳодиса рӯзи 13 сентябр дар маҳаллаи Даминзода рух додааст. саг безарар гардонида шуда барои ташхис ба идораи бойторӣ супорида шудааст. ба иттилои манбаъ, ҳамаи сокиноне ки аз саг осеб диданд ваксина зада шуда зери назорати табибон мебошанд. тамошобинони азизу арҷуманд, акнун чанде аз хабарҳои хориҷии кишварро манзуратон мегардонем. дар чаҳорчӯбаи кӯмакҳои башардӯстона ба Афғонистон $40 миллион амрикоӣ дар шакли пули нақд вориди Кобул шуд, ки ба Бонки Байналмилалии Афғонистон интиқол ёфт. омадааст дар хабари Бонки Марказии кишвар. бо изҳори сипос ба ҷомеаи ҷаҳонӣ барои кӯмакҳои расонидашуда, Бонки Марказӣ гуфтааст ки маблағҳо шаффоф сарф хоҳанд шуд. ҳамзамон рӯзи 30 август низ ба Афғонистон ҳамин миқдор маблағ, яъне $40 миллион пули нақд ҳамчун кӯмаки башардӯстона ворид шуда буд, ки захираи асъори ин кишвари ҷангзадаро ба $1 миллиард афзоиш дод. ёдовар мешавем ки дар пайи нооромиҳои амниятӣ ва сар задани офатҳои табиӣ иқтисоди Афғонистон хисороти ҷиддӣ дидааст. тибқи маълумоти Созмони Милали Муттаҳид, ҳоло дар ин кишвар 23 миллион нафар дар вартаи гуруснагӣ қарор доранд. давоми як рӯзи гузашта бар асари обхезӣ дар Покистон 54 нафар ба ҳалокат расида, 6 тани дигар маҷрӯҳ шуданд. дар ин бора хабаргузории Синхува дар такя ба маълумоти идораи миллии идоракунии офатҳои табиии ин кишвар хабар додааст. тибқи гузорише ки идораи миллии идоракунии офатҳои табиии Покистон шоми сешанбе нашр кард, дар миёни фавтидагон 18 кӯдак ва 10 зан низ будааст. ёдовар мешавем ки шумораи умумии қурбониёни боронҳои муссонӣ ва обхезии мавсимии имсола дар Покистон, ки дар нимаи моҳи июн оғоз шуда буд, ба 1481 нафар расид ва 12748 нафари дигар осеб диданд. дар баробари ин 1,755,281 хона хароб шуда, тақрибан 98137 сарчорво нобуд шуд. айни ҳол амалиёти ҷустуҷӯ ва наҷот дар минтақаҳои аз обхезӣ зарар дида идома дорад.
тамошобинони гиромӣ ба ҳамин мерасем ба анҷоми барномаи ахбори радиои тоҷикистон. дар барномаҳои оянда шуморо бо муҳимтарин хабарҳои тоҷикистон ва ҷаҳон ошно хоҳем сохт. хайр.